салом дӯстони азиз, ман Набиҷон Юсупов бо шумо. Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳурии Тоҷикистон, дар доираи сафари корӣ ба Қазоқистон дар шаҳри Нурсултон бо Нурсултан Назарбаев, собиқи президенти ин кишвар, мулоқот кард. Душанбе 28 май, бинобар иттилои дафтарии матбуоти раиси ҷумҳурии Тоҷикистон, Эмомалӣ Раҳмон, президенти кишвар, бо Нурсултан Назарбаев, нахустин раиси ҷумҳурии Қазоқистон, дар бораи дурнамоии рушди ҳамкориҳои судманд миёни Тоҷикистону Қазоқистон суҳбат кард. Тавре манбаъ қайд намудааст, дар дафтари вохӯрӣ, ки дар фазои дӯстона доир гардид, Эмомалӣ Раҳмон бо таъкиди ҷараёни рушди бомуваффақияти муносибатҳои шарикии стратегӣ Тоҷикистон ва Қазоқистон дар ҳама асарҳои ҳамкорӣ нақши хосаи нахустин президенти Қазоқистон Нурсултан Назарбаевро дар ин раванд махсус қайд карданд. Зимнан президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон иброз намудааст, ки ҷонибҳо ба саю талошҳои муштараки минбаъда ҳамкориҳои гуногунбаи Тоҷикистону Қазоқистонро ба зинаҳои нав хоҳанд баровард. Ёдрас мешавем, ки имрӯз Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳурии Тоҷикистон, барои иштирок ба хайси меҳмонӣ фахри дар ҷаласаи шӯрои олии иқтисодии Авроосиёи иттиҳодӣ иқтисодии Авроосиёӣ ба шаҳри Нурсултан, Қазоқистон сафар кард. дӯстони азиз, мо боварии комил дорем, ки Тоҷикистон бениҳоят бесамимона ки дохил мешавад ба иқтисодии Авроосиёи миёна. шумо чӣ фикр доред, дӯстони азиз? Дар комментария нависед, оё Тоҷикистон дохил мешавад ё на. лайк монданро фаромӯш накунед, албатта обуна шавед ба канал.